салом алейкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали мани Бисино. Салом алейкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали мани Бисино. Салом алейкум бародарои ман аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки барои збор клиника чӣ саволое дорем, ҳаматон бинависед дар таги комментария. ман иншоалло ки ҳар саволи шумо ҷавоб мегардонам. вазифа дорам ки ҷавоби саволи шуморо ман ҷавоб гардонам. салому алейкум Абдуллоҳ Назаров. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алейкум. ва алейкум ассалом. Раша, Москва. салому алейкум. касузи хуби тинҷи. раҳмат, худоро шукр, алҳамдулиллоҳ. ай шумо пурсед. камтар ҷамъ шудем, баъд майда мавзӯъро сар кунем. салому алейкум бародари суди тинҷи. худоро шукр, раҳмати калон. ай шумо пурсед. сайри кӯҳистони. сумоя ҷавонов. ҳамон гурда дурӯшид ғам дудезда чикор кунем. хоҳари азизу апаи азиз, шумо метавонед дар ватсап ман нависен. ман иншоалло ки шуморо ҳатман тобатонад менависам. ҳатман дар ватсап фақат карта ба номи фамилияи хидмат ба номи ягон кас неста. саломат боши барори ку бародаронем. омин бародарҷон, саломат бош. раҳмат. салому алейкум. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки касоне ки номери телефони маро доранд, дурустгап ҳозир дар вақти эфир занг назанед. баъди эфир метавонед ки савол ҷавоби худро баъд нависен дар ватсап. ман иншоалло ба саволои шумо ҳамаро ҷавоб мегардонам. леки дар ватсап нависен, чӣ агар беморӣ чӣ мушкиле ки доред нависен. ва чӣ саволое ки шумо доред дар комментария навистан гиред. оиди ҳами мо уҷи сбор кушодагем барои клиника кушодан, ҳатман карта ба номи хидмат. ман аз ягон чиз наметарсам ки мақсад карта ба номи дигар касе. ва не, ман кӯшиш кардаастам ки барои ҳар як кадоми мо шумо як навоварӣ кунам да. саломат бошед. шумо нависед акаҷон, дар ватсап ман нависед. ман иншоалло ки тавобатотонро менависам. шумо ман як гап гуфтани ҳастам да. дар ин ҷодаи илме ки ман мисол мединститута дар тоҷикистон тамом кардам, бо дар шаҳри Москва тамом кардам. ака худованд бар ман ҳами чира додагааст. ман духтур шудам. иншоалло ва раҳмон ки то вақте ки умри дорам хизмати худро ба ҳама шумо мерасонам. сабаби сбор кушодани ман дар он аст ки мақсад бисёр бародарони мо бар ман муроҷиат мекунанд. бениҳоят бисёрашон дар ҳолатҳои нохуб қарор доранд. این پیشنهاد از طرف برادران خودم شد که مقصد دکتر بیا یک دستگیری میکنیم انشالله یک جای خطا داشته باشه که مقصد توبت بکنم. مقصد البته که برای هر یک کدومی برای لبای آدم برای کدومی باشه نباشه یک
поддержка дар кора морам инчунин касоне ки бошанд поддержка мекунанд албатта ки мо хизмат мекунем ба халқ хизмати дигаронам мекунем. Раҳмон Камолоғӣ саломат бошӣ. Бача хулосозӣ саломати хубае маълумоти дар конкурс. овози ман як таваккуси мехонам баъд бо номерот айкиҷо ёбо мекунам. Видеои як-ду видеои пеши мана бинем. ҳамҷа номерҳоро ман навистам мондам. иштиҳода омма истифоқ барин як назара надорад. каналҳои исломӣ бародари азиз, ман аз ҳама аз шумо хоҳиш дорам ки шумо дар WhatsApp ман нависем. ман ҳатман ба саволи шумо хуб ҷавоб мегардонам, барое ки инҷо шумо нависта ки барои протеин ин бисёр зарар дорад. раҳмат калом бачахола, саломат бошед. доктор аз чӣ сабаб тез ман ҳамарӯза рӯзка ба наздам бародаро бисёр муроҷиат ки мекунанд. баъзешон мегӯянд рӯзка шароит надоранд дар больница мақсад тавобат кардан. пеши ман бисёр мегӯянд. мақсад бо ёрии бародаро хостам ки як зборе кушем, мақсад як ҷое кушем ки барои ҳамин тавобат кардани мардуме ки мақсад пули мол надоранд дар больница тавобат кардан. ҳамон бародароро ман дастгир кунам. на самом деле ҳамин хеле аст. вақте ки дар больница мо вақте ки кор мекунем барои иностранцо як рӯзаш 5000-6000 рубли русия аст. вақте барои русо страховой полис ё ОМС хати мегӯянд ва ё дахай мисол страховка платишон мекунанд. аз ҳамин сабаб ман тасмим гирифтам ки як кори хубро ки бошад дастгирӣ кунам албатта. ва ман мебинам ки дар ҳамин конкурсҳое ки мардум медироянд мақсад иштирок мекунанд, ман дуростгап зидди ваё нестам. мақсад ман ба против ваё гап намезанаму ман дина бегоҳ дар ҳамин намедонам. як хеле шуд ки дар омадам нигоҳ кардам як билет 20000 20000 мардум авай мехаридем дар ҳақиқат 300 билет 20000 ҳисобаш кун. короче мардуми мо чӣ хеле фан фирефта сразу бовар мекунанд. билет як чизе бошад мехаранд барои як чӣ шуда, барои як мошин шуда. ҳоло он ки вақте ки ту бемор мешавӣ, вақте ки гурда дар мекунад ё ки дигар узи дарунӣ дар мекунад ку дигар ӯ мошинат фоидат надорад. дигар агар миллион миллиард мери фоидат надорад. аз ҳамин сабаб мо муҳоҷиро ҳар вақте ки ба федератсияи Россия мебием ҳатман бояд як ҷое дошта бошем ки ақаллан дар 6 моҳ дар як сол як маротиба 2 маротиба ҳатман бояд тавобат гирем албатта. вале афсӯс ки на ҳамаи бародарони мо и гапҳоро намефаҳманд. шояд ки дар байни ҳамина ёфт шавад. ман ягон албатта ки ёфт мешавад гапҳои ноҷо мезананд, бале лекин мо бояд ба ино аҳамият надиҳем. дар вақти коронавирус бениҳоят иншоалло ки ман активни будам, ҳама вақт дастгирӣ мекардам бачаҳоро. вақте ки ман канали хидмат вақте ки мехостам ки мақсад ҳам реклама кунам бачаҳо, мақсад бо манам мақсад дастгирӣ кунам бачаҳоро, вале бародаронам вақте ки ман мегуфтам силкаи канали маро намемонд, балки мақсад ман бачаҳоро дастгирӣ кунам. ман намедонам аз чӣ сабаб бошад. барои ҳамин бародарони азиз биё ҳама якҷоя мешавем. ин ҳаминҷа ман
630 تا подписчик дорам. Агар ҳамин ҳар як кадоми мо мақсад ҳамин 1630 агар мо дастгирӣ кунем якдигара, шахсан мара дастгирӣ кунем, ман иншоалло ки ҳама шуморо дастгирӣ мекунам. Ман бовар дорам ки шуморо дастгирӣ мекунам иншоалло. Ва ман ниёз дорам ба ёрдами шумо мақсад ки шумо мара дастгирӣ кунеда, ман иншоалло ки ҳам як барпо хезам. Албатта ки ман то ҳол ҳамун бародароне ки мақсад как инвестисия мегӯянд, как маблағгузор барои як кушодан як офиси барои как клиника кушодан, ман ҳамқали бародаро оле наёфтам. Ёфтаму ба ҳар ҳол бо чӣ сабабҳо оле пеши ман омадаги нестанд. ва аз ҳамин ибораттан ман иншоалло ки ҳар 2 рӯз баъд, ҳар 3 рӯз баъд дар праймои эфир мебурам. иншоалло бародаро хизмати тиббӣ бошад, ман ба шумо хидмати тиббии худро мерасонам. номери телефонам мемонам. аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки вақте ки праймои эфир мешавад, шумо илтимос занг назанед. вақте ки ман тамом кардам, ман бо шумо суҳбат мекунам, чунки ман як телефон дорам, рост гап пешӯрии ман истодааст ва компютери қатӣ ман саволои шуморо ҷавоб мегардонам. албатта ман метавонам, шояд баъзан вақтҳо мешавад ки ноумед мешамда, лекин шумо подписчикои ман, шумо маро доверят кардед, подписатсия кардед дар ҳамин канали ман. ба худо қасама, ин ҷои дурӯғ нест, ин ҷои ҳақ аст ки ман ҳамарӯза бениҳоят одам ба назди ман бисёр мебиёяд, бениҳоят. ва ман кӯшиш мекунам ки ҳамин бародароро дастгирӣ кунам ки дар ҳақиқат аз ман даволӣ бошад. ман медонам одамизод миранда аст, мо мемирем, як рӯз мемирем. лекин шумо маро дастгирӣ кунед. аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам. касоне ки подписчики ман нестанд, ҳатман буред подписчик шед. аз ин канал ман ягон рӯзка пулам кор намекунам. рост ман оли сарфамшам намерам. натиҷа саволои бародароро мехонем. не 100 лет им не нужно. доктор, аз чӣ сабаб тез ҳаром мешавам? бародари азиз, ин саволи хубе. ман дар ватсап дар бинаист, ман саволида ҷавоб мегардонам. шояд ки дар байни мо ҷисми занҳоро ҳам бошад, ба ҳамон хотир ман саволи худа отдельно ҷавоб мегардонам. ҳамин протеин барои иштиҳо истеъмол кунем, зарар надорад. протеина ман ба шумо мегӯям ки ҳамин чизое ки дар шумо мехарем, ино ҳамаш химикатан, шумо нахарем. ба организми инсон албатта ки зарар дорад. салом ака, як маслиҳат ба шумо. агар ба ягон блогер пешниҳод мекардед барои пул ҷамъ кардан барои клиника, ин мушкил тез ҳал мешуд? ба мисли боз мигрант ба блогер шинохта. бародаро азиз, ман аз ҳама шумо маъзарат мехоҳам, лекин ман ба ҳама блогерҳо муроҷиат кардаги ҳастам. даже мара как аввал презентация накардам. баъд дигар блогерҳое ҳастанд ки мара дастгирӣ кардан. албатта ки ман раҳмат мегӯям ба он блогерҳое ки мара дастгирӣ кардан. ҳозир ман номшона намегирам, лекин ва ёх чун медонам ки ки ҳастанд, чи ҳастанд. дастгирӣ кардан, бале. ман раҳмат мегӯям падару модарашон. як хелиш 7000 буд, як хелиш 800 зиёд буд. бале, мара дастгирӣ кардан. ман ба ҳамин праймои эфир баромадам. иншоалло ҳамин хел аст. майда канал худш мехезад. ман ягон зиқам нестам.
гурда бубур партосоз аст. қиссаи با دکتر 70,000 بود دادم. ولی اینجا برادرمون استگی است که در کنکورس 70,000 بود داده است. همین خیلی است. این کنکورس من جهتی مثبت منفی چی گفتم بتونم، چون که از من نگم گپ زنم شاید که دیگه بلوگرو که کدومی که کنکورس میکنن گویم که مقصد против ما گپ زدستی، من против او گپ نمیزنم. протеин зарар дорад или не? Протеин залал дорад. Ҳамин чизое ки шумо истифода мебаред ҳамаш химикал дорад. Тем более дар ин шаҳри Москва. Аз ҳама ҷои фани фиреб дар ин шаҳри Москва. Чӣ дору бигирем барои иштиҳомон? Барои иштиҳотон бародар азиз, каналҳои исломӣ дар WhatsApp ман навис. Дар вақти эфир буданам илтимос мекунам ки нанавис. Барои чӣ ки оз ман дар эфирам телефона сразу оз ман занг зада дар WhatsApp телефон мурд. Доктор салом, иншоаллоҳ 100,000 подписчик мекунӣ. Ҳамита гап занед. Албатта бародар азиз, иншоаллоҳ ки ман ҳунари гапзаниам дорам. Ба ҳар ҳол хел аст вақте ки худ меброи дар публика вақте ки меброи видео мекунӣ, аввал якум бор ҷим буриш хеле мушкил аст, лекин ояндааш хуб мешавад иншоаллоҳ, ман боварӣ дорам. Баъне гуфтан амонад ки ман дар шаҳри Москва қарор дорам. Ягон мушкиле ки мешавад ҳатман ба ман занг занед. вақте ки ман ба зангҳои шумо ҷавоб надодам, ҳатман шумо метавонед дар WhatsApp ман нависед. Барои бисёр маҳал мешавад ки ман дар корам, ман наметавонам бардошам. нависед, ман ба ҳамаи саволоти шумо ҷавоб мегардонам. ман иншоаллоҳ кӯшиш мекунам ба саволоти шумо ҷавоб гардонам. доктор салом, мумкин номерота? бародар азиз, ман номеромам мегум, занг бизан, иншоаллоҳ ман ба худат суҳбат мекунам. боз баъди эфир ман ҳатман номеро дар таги сообщен дар таги ҳамин комментария менависам, мемонам. баром хара иншоаллоҳ ки суҳбат мекунем. доктор ҳар ҳафта як бор барои хурдат ил гап занем. албатта барои ҳамаи бемориҳо албатта ки ман бо забони тоҷикӣ чоп кардам. аз забони русӣ бо забони тоҷикӣ беҳад мушкил аст перевод кардан. ман перевод кардагӣ дорам, бояд ҳар як мавзӯъро ман бояд тайёр кунам. намешавад ки мақсад кӯчаки шида бигирӣ сразу ҳар як мавзӯъро партоӣ. барои чӣ? барое ки мақсад дар байни мо шумо одамои маълумоти олидор бисёр ҳастанд ки албатта мегӯям ки мақсад хатогиро вақте мекард, ман намехоҳам ки хатогии мара буданд. ака барои реклама дар каналашон мемондам, блогерои шинохта, ин проблемаи мо ҳал мешуд. бародар азиз, агар мо ҳар як кадами мо агар инҷода бошем, мисол дастгирӣ кунем, иншоаллоҳ ки мо намеем ҳамин 1630 иншоаллоҳ ки мо басанда аст. дигар блогерора ростига бисёр шаман барои реклама гуфтам, хай доверияшон намонда. сиёҳдонаро паёмбар истеъмол мекард, барои ҳама шифо аст. бародари азиз, барои сиёҳдона аввалаш ин ки вақте шумо бемор мешавед, шумо сразу дарав карда ҳар дорӯе ки пештон мебиёяд сразу нахаред. ҳоло ки мақсад дар дигар блогерҳо дорууро мақсад реклама мекунанд, ай мистер, ё ки барои простатит, ё ки барои гурда, ё ки барои санги гурда. ин пеш аз бемория муайян кардан шумо бояд
проблемаи асосиро ёфтан дар кор, баъд шумо вобаста ба он ҷутун дар мекунад, баъд дору гиред. ҳоло он ки навиди илми технология ки ҳаст, мақсад ман як рӯз аҳамият додамда бародарои мо пеши ман омадан, ака гуфт ай рӯи интернет шида фалон дороро ман гирифтам, фалон дороро гирифтам, баъд ҳама хел бемори ман ябората шидан гирифт. гӯш кунед бародар азиз, пеш аз ин ки шумо бемор мешавед, ҳатман ба доктор муроҷиат кунед. доктор вақти шуморо иҷозат дод, шумо ҳатман гиред. дар байни мо ҷавонон мақсад хайр албатта ки медонем ки простатит бисёре ки ҳаст, бародарон сразу мераванд простамол, унов ёки ветакрос, ин дигар дороро мегиранд. шумо ин кори хатоӣ мекунед. аввал рафта узӣ кунед, узвҳои мисол дарунитон ёки простататонро мақсад вобаста ба вай шумо дороро мақсад барои лечение гиред. просто так шумо ҳар як видеое ки мешавад, шумо наравед сразу дору нахаред. майҷа бародари азиз ба фирам ки сиёҳдонаро гуфтагӣ аст. сиёҳдона ман медонам барои меъда гирифтагӣ, рост гап ҳадисе ки ҳазрат пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтагӣ аст барои сиёҳдона. ман хондагӣ нестам ки мақсад барои сиёҳдона гуфтагӣ бошад. шояд ки гуфтагӣ бошад, ман рост гап намедонам то ин дараҷа, лекин пеш аз ин равғани сиёҳдонаро шумо аввал причинаи бемориро ҳатман бояд муайян кунед. просто так истифода набаред. не, ман ҳеҷ маҳал дискаста намешавам. медонем барои чи ман ин гапаро гуфтам? барои оне ки мақсад бисёр бародаро ба ман муроҷиат мекунанд аз ҳама шаҳрҳо мебиёнд пеши ман. ман тавбат бошад тавбат, ҷарроҳӣ бошад ҷарроҳишонро мекунанд. ман дилшикаста намешавам, лекин шумо худтон дилшикаст намешавед. вақте ки пеши ман мебиёед, дору укол вақте мегӯед, ман ки надорум мақсад, ёки ҷо ки надорум, барои анамун мақсад шумо худтон дилшикаста мешавед. ва ҳамаи видеои маро як ду се видео поин нигоҳ кунед. як марди 68 сола, муроҷиати марди 68 сола, аммо акамон баъзи саломатишон хуб набуда. дар ҳақиқат ман рафтам, хеле сӯзишиҳо бисёр мешавад дар пеши ман, лекин ман наметавонам мақсад ҳамаеро видео карда парафтам. хай борӯзгии аввалиё мақсад як чиз мепарафтам, барое ки бисёр видеорам парафтам. ин як худнамоишӣ нишондиҳӣ мешавад ва ман намехоҳам ки мақсад мардум бигӯянд ки доктори хеле худтон медонед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. доктор, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. вақти бемориям бо сухан ёрдамам кардед. блогерҳои номие ки бародарон инҷо гап мезананд, хато нашунидам садоямро. ман рост гап баъзан бародарои ёфт мешавад ки шояд бинависам, ман шояд герчи омадам, аз ҳама шумо узри бисёр мехоҳам, чунки рост гап дар ҳамин шаҳри ғарибиам намешавад ки мақсад ман бекористам. рост гап кӯшиш мекунам ки хизмати худро ба ҳама шумо расонам, лекин бисёр бародарои мо шояд дигар хел мефаҳманда. агар ман кор накунам, рост гап манам зиндагӣ дорам, манам мақсад агар ман як ҷуда истам, гӯшинагӣ мемирам, барам пеш рафтам дар кор ҳама вақт. мардак бораи ҳамин доктор беҳтарин инсон аст.
من چند بار پیشش رفتم قبول کردم هممون باید دستگیری کنیم شه برادران. رحمت کردم برادر عزیز محمد. رحمت کردم برادر عزیز سلامت باشین. ای ما که دکتر هستیم البته که باید قرضی دکتری خودمون را کنیم. من برای چی زبور کلینیکا گفتم؟ برای اونه که مقصد نمیدونم شاید از سببی که مقصد با بیماران من صحبت خوب میکنم، شاید که یگان از چی سبب باشد بسیار برادر پیش من میبینند، من کوشش میکنم که به همین خدمت خود را برسانم. بله من شناختم روز علاقه من شناختم اکا من از یک پیشتم آمدم. بله من روز علاقه شناختم. سلامت باشی برادر عزیز. دکتر با من دکتری تون مهرا لازم است توجیه باشد. برادر عزیز ما операция جراحی ستونمو را میکنیم لیکن کمترک операцияش پولش قیمتتر است لیکن باید توجیه نیست. گریژ پزمانوژی ما میکنیم خیلی نوید علمی تکنولوژی که هست با استانداردهای امریکا و گرمانی قطعی هم استادی من операция میکنن. مقصد ما هم هر دو جا операция میکنیم ستونمو را به نهایت همین تا همین قدر ما операция کردیم یک مورد осложнение نداده است. همشون به نهایت مثل صحت یافتن رفتن. شما میتونید در واتساپ من نویسید، من حتما کوشش میکنم با شما مثلا شما رو برای زنگ زنم اگر کاری که قبول کنم مقصد من شما رو رها کنم لیکن پیش از رفتن شما با خودتون مصلحت کنید برای چی که یک دو برای برادرای توجیکمون همین کلاس مقصد من مصلحت کردم برای پیش رفتن و جای علاقه در پریمی خودش قبول کرد. بچه‌های توجیکمون پدوالید کردن. اول خودتون خوب فکر کنید من حتما رحمتون میکنم انشالله قبولتون میکنم. این مربی قبولتون میکنم. ولی من شناختم برادر عزیز دکتر بامان دکتر ستمورا لازم است. اوجا علاقه ما گفتیم صدای محسن دکتر صفا. سلام علیکم دکتر برای اورولوگ یکم کنسولتاسیا هسته؟ بله کنسولتاسیا هست. شما یکم روز پیش من بیاید حتما کنسولتاسیا خدمت شما میرسونم باشم. براجون من در وطنم توجیکستان انشاءالله ای همیشه پولت میپردم اصلا خسته نباش. هزار رحمت. رحمت کردم برادر عزیز سلامت باشی بخیر. من میندارم که مثلا شما من توجیکستان تماشا میکنید. با خدا قسم همین روز یک برادر اپیراسیا کردیم. بعد اپیراسیا کردن من این برادر آوردم با جای خوابش آوردم. باز از همونجا من میگوید که دیگر جا میرفتم لیکن من دیگر جا آوردم. بچه که یوشی 20 ساله توجیک از دنیا گذشته است. تو من رفتم که علاقه بیچاره معناش بستگی بودم. من گفتم این مرده است چیکار میکنم دیگر. از همون سبب مقصد من این روزا رو که میبینم میخوام که مقصد برای هر یک کدوم ما شما مقصد همین کار خوبی باشد. و خدا حاضرش هر یک کدوم ما شما شاید که نفهمیم لیکن وقتی که روزی که درد میبیاد به سر ما اما وقت ما میفهمیم. نمره واتساپ دادم. نمره واتساپ من حاضر من پایین کامنتر را مینویسم. شما سوالای خودتون رو التماس در واتساپ بنویسید برای که یک برادر بنیاد بسیار زنگ زده. من یا перезвоню отправить کردم سرانو با زنگ زده. همیشه در زکات با هستم. یک سوال یک брат است حضرت استقلال در کار
намешавад як дастгирӣ кунем, ягон ё кор туриш кунем. Оператсионе брат. Бародари азиз, агар дар маркази истиқлол бошад, вай ҳатман биёяд Москва. Агар вай бо хоҳиши худаш бошад, ман чиро гуфта наметавонам, шояд ки вай против бошад, против ҳамин иҷо омадан. Вақте ки биёяд, ман номери ман ҳастад, ҳатман кӯшиш мекунем хизмати худро расонем. Албатта ки мо кӯшиш мекунем ки аввал мақсад сертификат дошта бошанд, сертификат гиранд, баъд бо мо ҳамкорӣ бошанд. Албатта ки ман дастгириш мекунам, чӣ ба не? Ман дастгирӣ мекунам, чӣ ба? Умма Муҳаммад, ман хоҳар ҳастам. Доктор, шумо вақто ман аз беморхонаи Красногорск инфексионная зангатон зада будам. Ёд доред? Албатта ки ман ёд дорам. Аз Аллоҳ хоҳиш дорам ки шуморо соҳиби фарзанди боақлу бодину иншоаллоҳ гардонад. Раҳмати калон опаҷон, саломат бошед. Вақто ман миннатдор ҳастам. Албатта ки раҳмати калон бахто. Ман ин суханҳои шуморо ҳаргиз фаромӯш намекунам. Кӯшиш мекунам ки ҳар як видеое ки ман мепартом нисбати маърифати шумо бошад. Ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки хоҳиши ман аз ҳамаи шумо ҳамин аст. Шумо дастгирӣ кунед. Ин ҳамиҷода 1630 нафар аст. 1630 нафар. Агар ҳар кадоми мо агар 1000 сӯмӣ партоем, ҳамин ҳар 1000 сӯмии шуморо ман ба миқдори 10,000 рубли ман мегардонам, бо бар шумо метим, тавобатона бепул мекунам. Ман ҳамин дастуханам ҷо мегардонам. Дар оянда иншоаллоҳ аптекаи худа кушоданӣ ҳастам. Бо ман бениҳоят имтиёзҳо карданӣ ҳастам. беҳтарин мешавад то ки худмон доктор мо фахр бо шумо мекунем. Раҳмати калон бародари азиз, саломат бошед. Салому алайкум ба ҳама. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алайкум. Ва алайкум салом ҳамакаса. Ва алайкум салом. Лайк монед. Ҳамҷода 16 касе, хай 32 нафар лайк мондагин. Хай лайк монда ва рафтам гирем. Иншоаллоҳ ки ягон ай бигардем. Доктор Аллоҳ барот раҳматуллоҳ атои. Ой дӯстам, ай бигардем. Раҳматуллоҳ бародари азизам. Будро дар WhatsApp бинавис. Чанд қашин ман қадим суҳбат накардам. Значит хела суҳбати бародаро кунем. Ҳамин рӯз катиш гап задам, просто ман гуфтам ҳаст як шинос гуфт агар дастгирӣ кунем кунад меояд. Албатта ки агар номери маро теш аз Тоҷикистон ба WhatsApp қати мо ҳамсуҳбат шавем, ман албатта чӣ бале хос аз барои Аллоҳ ман розӣ ҳастам. Саломат боша паём, саломат боша. Салом соли тезак як рӯз саломат ба иншоаллоҳ. Ягона бародаре ки мақсад ин ҳамиҷа поён дар манро нависаста автосервис 08. Ин бародар мақсад видео бениҳоят хуб дорад. Мана бениҳоят дастгирӣ карда. Ман каналам ҳечи набуд. Бечора ҳамиқа мехост ки маро дастгирӣ кунад. Ҳамиқа. Лекин дастгирӣ хича бениҳоят расондага. Ман дорубшо бародар азиз, саломат бош, раҳмати калон, ман миннатдорам. Ман иншоаллоҳ ту бародари ман бародаре бо худат ҳеҷ маҳал фаромӯш намекунам, ҳеҷ маҳал кӯшиш намекунам ки мақсад хизмати худра ман қадр надорам, қадр медорам ҳатма бародаро ҳамин ёра ба делица кунед, ғайратӣ накунед. Саломат бошед Саидҷон амаки, раҳмати калон, беҳтарин сухан ба делица кунед, бисёр хуб мешавад. Ва бисёр ҳолатҳо ман метро нигоҳ мекунам, баъзи мардум конкурс ҳам канал мекушанд 4-5 ҳазору барои чӣ? Барои конкурс кардан. Барои конкурс кардан. Ин канали ман барои конкурс ҳеҷ чиз нест. ин збор барои клиника мондагиам. Шумо агар хизмат кардани бошед, агар дастгирӣ кардани бошед, агар хайри ҷория кардани бошед, ина 1000 сӯми агар партоем, ин ҳамиҷода 1,600,000 мешавад. Ман хеле корам пеш меравад. Ман ҷалакай
хай хизматро мекунам, ҳар як коре ки мекунам дар канал партон мегирам ва кӯшиш намекунам ки ман бародарро фанду фиреб кунам. Ман иншоалло кӯшиш мекунам ки ҳама шуморо дастгирӣ кунам. Берӯз қариб намоз шуд, димоғҳо бисёр вақт маҳкаманд. Баҳрулло бародари азизам, бисёр дар комментарҳо менависед, гапҳои хуб менависед, банависед. Ман баъзан ҳолатҳое мешавад, ман фаромӯш мекунам бо худ дар тамос шавам. Доктор навиштамта ватсап бо ҳамин ҷатам мегум, сарам воспаление мегирад, сарам дар назарам вазнина газак мегирад. Аввал дар ватсап менависа бошед, бисёр хуб, сар воспаление мегирад. Шояд худат гаймарӣ доред, шояд худат менингит доред. Ира ҳатман дида дар кор, ҳатман бо худ алоқа шидан дар кор. Ман иншоалло даратан меом. ватсап дар ман ҳатман адилина қади худ суҳбат мекунем. Ака берӯз фақат худат ҳаракат кун, ҳамаш мешавад иншоалло. Бале дорошо ҳатман дуруст гуфтӣ бениҳоят. Иншоалло ҳама вақт ман кӯшиш мекунам ки бо бародарон бошем, ҳама вақт кӯшиш мекунем ки мақсад. Ва бародарои азиз, ман аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки касоне ки дар ҳамун картаи ман пул мепартоем, бигирин, мақсад ному фамилиятона банависен, як ҷои ҳастед нестед, банависен дар ман, барое ки вақте ки шумо пеши ман мебиёед, ҳатман шумо пеши ман дар қадр дорем. Ин сумои шумо ҷамъ мешавад. Ман ҳар як сумои шуморо 100 рупия бо чанд сум мепартоед, ман ҷамъ мекунам. Агар имконият бошад, ҳамин 1000 сум партоед, ин сумои шуморо ман бармегардонам ва тобати шуморо ман кӯшиш мекунам бепул мекунам. Барое ки ман пешат кардам, аз суханам нестам. чунки ман ба кӯмаки шумо ҳаматон ниёз дорам. Ва гуфтанӣ ҳастам ки баъзан бародарое мешавад ки шояд баъди ҳамин навора мисол қатъ кардан бисёр менависанд, мақсад шумо дигар корига надоред барои талбидани ин вай. Не бародарои азиз, ман наметалбам шумо. Ман агар мисол чӣ хеле бошам, ман зиндагӣ пеш бурдан метавонам. Лекин баъзан бародарое мегӯянд, ба худо қасам, дар вақти ҳамин коронавирус, худо миннат нашавад, ҳама вақт ман фаъол будам. ин канали автосервис медонам, исмоили тоҷик медонам, балшои брат медонам, таҷиков медонам, ҳама ино медонанд ки ман мисол фақат фаъол будам. ҳамин таҷиков бачаак хай гирифт канала намонда, номери телефони мара мо бовар ки ҳамин қад занг мезадан. ҳамин тамоми Россия касал бениҳоят, бисёр бениҳоят хай тавбатам кардед бениҳоят. Ман худам рост гап худам касалам мебудам, сразу худам ҳозир мекардам ки ман бинамия касал, мақсад тавбатшон кунам. тавбатшон кардам. ба амри Аллоҳ худам касал нашудам, коронавирус нашудаму, лекин кӯшиш кардам ҳамчун мардвор. ака ҷои таъриф нестае, ба ҳар ҳол гуфтан дар кора. ака доктор, ман шуморо мешиносам, шуморо маро мешиносед, дар як ҷо кор кардагӣ ҳастем. Шояд бародари азиз, шояд ҳамроз Ғайров, шояд ман чун ҳамин ҳамроз ман номи аллакай шиностов ида ба чашм бинам, албатта шояд бишиносед. Салому алайкум доктор, мард фоизаш чанд бошад, фарзанддор бошад? Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. новобаста вай фоизаш ҳамин ҳуҷайраҳои зиндаи ҳуҷайраҳошон қобилияти хуб дошта бошанд. албатта ки агар як тухм ҳуҷайра ки бошад, фарзанддор шуда метавонад. модар оилат фарзанддор шуда метавонад. салом докторҷон, чӣ хеле ҷой аптек харем намаки почкирашува? ва алайкум ассалом фс. дар ватсап ман навис, барои намаки гурда ман таблетка менависам. иншоалло намаки гурдатам нест мешавад.
лекин вақте ки шумо дар хона ҳастед барои намак гуфтед, ман набояд узад. Махсус чӯнакҳое ҳастанд ки оба филтровӣ мекунанд. Шумо аввал оба гиред, филтровӣ мекунед, баъд нӯшед, хуб мешавад. Чунки ман инҷа як чӯйник дорам, он чӯйника вақти чой меҷӯшонам дар муддати 6-7 моҳ ҷалака хеле ҳол шуша ҷамъшудаги, шуша албатта ки дар гурдаи инсон медарояд, албатта ба санг ё намак мубаддал мешавад. Ака доктор, салом докторҷон, чӣ хел? Ака берӯз карӣ зарар завобгар медонад? Кори заргар медонад, вақте касал шуда баъд мефаҳмед шумо. Бале, рост мегӯед. Утренняя назария. Мара ака хитам мешиносед? Фенкатсе фунба. Яъни додари хидмати туҷдин хидати? Туҷдин ба фирам хидати. Салом алейкум. Туҷдин сози додар якаш. Албатта ки лайка майку бачаҳо, лайка монен. Албатта рост мегӯям бачаҳо, лайка монен ҳатман. Ман ки иншоалло кӯшиш мекунам ба дигар бародаро бо мегӯрам, реклама боша реклама мекунам. Лекин ҳамин дина бегоҳ, ҳамин Коля бародари тоҷик, раҳмат кунад падару модараша, ҳамин бародар дисциплина дар ҳақиқат дар ҳамин сообщество шумо 1400 буд, ҳозир 1630. Ассалому алейкум. Ман кирм дорам, чӣ хел тобат гирам? Бародар азиз Наврӯз Нодиров, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Вақте ки шумо кирм доред, ҳатман шумо анализ месупоред. Дар анализ ахлоқ месупоред. Вақте ки дар анализ нишон медиҳад ки шумо кадом намуди кирма доред, баъд вобаста ба вай шумо дорутон менависем. Ҳатман ман дорутон менависам. ва гуфта намонад ки дар ҳафтааш ман кӯшиш мекунам 2 маротиба видеоэфир мекунам. Пеш аз видеоэфир камтар 1 минут боред мегӯям ки мақсад дар бораи кадом беморӣ ман уҷа аллакай эфир мекунам. саволҳои худро нависта монед, ман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. ҳатман ки имрӯз намекунам, лекин аз ҳафтаи оянда уҷа аллакай сар мекунам. Пеш аз видео сар кардан ҳатман зубора барои клиника мондан мемонем. Ман ҳамин сумо ки шумо ҷамъ мекунед, ман номери телефони худам мемонам, ватсапи худамда вақти шумо равон мекунед, ному фамилиятро куҷо ҳастем нависем, барои ки ман бояд донам пеши ман ки мегӯед, ман ҳатман хидмати шуморо дар дараҷаи олӣ мегузаронам. Касе мебинад партои ман хидматша мерасонам, ба ҳар ҳол ман қадр мекунам одаморо, барои ки маро қадр мекунанд. Албатта манам қадрша мекунам. Бародари азиз, телефонро шумо ман занг мезанам. Акай бирӯз зинда бошӣ, дастгирӣ мекунем мардамон. раҳмат калон, саломат бошӣ. Садои Муҳсин. номрод чанда ибрат? Номрон бародари азиз, ман баъд эфир мемонам, ба шумо дар ватсап нависта равон кардан гиред. Бисёр хуб мешавад, барои ки ҳозир ман чӣ хеле дугон дар эфир тросикап як телефон дорам дар дастам. иншааллоҳ доктор, ба хоси худо ҳамаш нағз мешавад. Дастгирӣ мекунем ҳама каса, ба ҳам бемор ҳастам. тӯли 8 моҳ худора шукр хела нағз шудам. доктори марам тоҷикай, бо шумо фахр менамоем. раҳмати калон, саломат бошӣ. шайх ансорӣ. саломат бош бародари азиз. дар куҷое ки бародарои тоҷикӣ ҳастанд, мақсад ман
ҳамашонро қадр мекунам. Нобаста кадомеки маро мешиносад намешиносад, ман қадр мекунам. Ман барои чӣ збор барои клиника гуфтам, вақте ки ман як видео кардам дар дигар каналҳо, парфтам мақсад номери телефонам мондам, аз дигар шаҳрҳо ба ман занг заданд. Бачаҳо ёшед ки мақсад уҷи аллакай кор кардагӣ ҳастанд, аллакай уҷи таҷрибаи корӣ доранд. Бар ман занг заданд аз ҳама шаҳрҳо, гуфтанд ки якай доктор мо дар оянда қади кор кардани ҳастем, ё як кор кун. Албатта ки ман уҷи лор, хирург, уролог, андролог, доктори бемории шуш, педиатр, терапевт, ҳама чиза дорам. Уҷа аллакай доктори бениҳоят уҷа аллакай тайёр ҳастанд. Кардиологам дорем албатта. Акай доктор барои чӣ саҳар пагаҳӣ даҳонамда об ҷамъ мешавад. Дарвеш бародари азиз, шумо дар ватсапи ман нависед. Саволи шуморо фора ман гирам, барои ки пеш аз ин ки ман бояд шуморо дору нестам, бояд шумо дар овени шуд чӣ тағйирото ба ман меояд, ман бояд ҳар як қадами ман бо худам мегирам, баъд дору ба шумо нависам. Салом доктор, ман маридини кукома кандум, чикор дору кунум, руша маҳкам кунум ё не? Салом доктор, ман мариди Алик Кеп Назаров. Ва алейкум ассалом. Бародари азиз, як бурга саволта хушрӯ бинавис ки ман нафаҳмидам, нофаҳмом чӣ хел марз савола. Мо бояд дастгирӣ кунем, мо як поликлиника хидмона дошта бошем. Албатта поликлиника ҳатман мо бояд дошта бошем. Вақте ки мо ба шаҳри муҳоҷират мебием, ҳатман бояд як ҷое дошта бошем ки мақсад як беморӣ мешем, як диарроҳӣ кардан як иллат меёбем, як иллат мехӯрем, ҳатман бояд ҷо дошта бошем ки мо хидмат расонда битонем. Мо бояд дастгирӣ кунем. Бахшиш бародар, аз ду духтур собит пурсидам, ҳам қимат ва ҳам вигадаи худашонро нишон доданд. Барои дандонҳоям хело азият мекашам. Шумо медонед як доктори дандонро ки фоидаи бемор бошад. Баракаллоҳ. Дар ватсап нависте Муҳаммад. Ман иншоалло ки кӯшиш мекунам доктори хуб ҷобам ва маслиҳат мекунам ки мақсад ман вақте ки одамотро маравон мекунам, кӯшиш кунед шумо аз ниёз суми кам гиред. Ман кӯшиш мекунам, ман ин корро мекунам. Акай берӯз ба пеш. Шоҳ саломат бошед. Ташаккури зиёд. Ва нуфтаам монад ки доктори стоматологам дорем, дудархон бигем. уҷа дар ҳамин институти рудени Россия мехонад, ҳам шаҳри Москва. бениҳоят саводаш дар дараҷаи олия бениҳоят. Мо бояд дастгирӣ кунем ҳамдигара. Мо як ҷое кушем. Албатта ки мо вақте кушоем, конечно ман ҳамаи шуморо хидмат мекунам. Ман ҳеҷ маҳал ин корро намекунам. Шояд ки баъзеҳо менависанд ки мақсад акай доктор худат мақсад оли ранги дигарро худта бигирӣ, ранги дигарро мешани. Не, ман ҳеҷ маҳал дигар намешанам. Ман чӣ хеле буд ҳамон хел. Ман ин ютуб ҳамин нав модашид дар ҳақиқат. Ман агар медонистам мақсад ютуб чӣ аст нест, аз соли 2007-2006 ман мерадам то ҳозира мақсад хеле 400-500 зиёд доштам. Лекин мо намедонистем чизоро. Ман нав ҳамин 3-4 мошин истифода бурдан асар кардем. Лекин ҳамидам ки боша нормаш чанда аймон 4-8 дар китобон аст. Агар ки ӯро
сахар бошад, یعنی тамомда ин сахари диабети шумо дар назар доред. Агар сахар ки бошад нормаш 6.7 5-6-7. доктор ягон ҷо даъват кунанд мардум ай пеш суҳбат кунем дар бораи поликлиника. бале ҳатман ки ҳамин хелам ки мисол дар сайт бироянд мақсад дар вақти прямои эфир дар мон суҳбат кунам бисёр хуб мешавад ва дар оянда мақсад ман авваячиро нагуфта намонад ки ман аз ба ягон кас кордор нестам ва кордорам намешавам. Ман духтурам, фақат кори духтурии худамро мекунам, халос. баъзан бародаро бисёр шояд ки дигар чизо наистанд. Ман ҳаминро мегӯям ба шумо ки ман духтурам, кори духтурии худамро мекунам. хуш мекунам хизмати худам дар бародари худам расам. тамом. Бисёр ман дигар нияти инвай надорам. салом доктор, ман Отаи Амриддинам. Кӯкои оператсияра кандам, бо чӣ кунам? Ва алейкум салом. Амо акае ки мақсад ман фарзанда мақсад операция кардам. Операция карда бошӣ, мақсад ҳамон ҷои кӯкои кандагира мази леомукол бишад. Всё. Лейкопластир фақат маҳкам кун, тамом. Ки ҷое ки мақсад часпидаги аст, ягон инфексия нағалтад. Всё, ягон кори гашт накун. доктор, ягон ҷо даъват кунам хоҳӣ? Бале. ҷазакаллоҳу хайран. Иншааллоҳ номероттонро дар таги видеотон менависед. Бисёр хуб мешуд. Аллоҳ ба ин кори хайратон баракат диҳад. Амин. дуогӯи шумо ҳастам. раҳмати калон саломат бошед. Асмоам худованд розӣ бошад. Ба ин комментарии хубтон сабшани мегӯм. Комментари доктор, ҳар як сол дастоям мекафам. Ягон маз нест? дар WhatsApp нависед, ман менависамтон. Маздон менависам. Ҳатман менависам. салом айноми бачаҳои сербхо. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. имом Саидов шуморо салом расонед ба бачаҳои сербхо. салом алейкум акай. берӯз як кӯдак бемории дил дошт. Падараш ба шумо занг зад. ман рақамҳои шуморо додам. дарҳол ҷарроҳӣ кардам. дар кор гуфт видеошро дидам. 2 миллион ҷарроҳӣ намешавад арзонтар. номерои манро додем, занг назадам. ва алейкум салом. бародари азиз, вақте ки ман телефонро набардошам, ман аз ҳама шумо хоҳиш мекунам ки дар WhatsApp бинависед. ҳатман кӯшиш мекунам. ина дидем барои як операция мардум 2 миллион 3 миллион ҷамъ мекунанд. ҳамон пула ҷамъ мекунанд. аз киҳо? аз урусо муоинат ба ҳамон урусо мераванд. албатта ки ҳамон пул омад аз ҷо, аз урусо омад, ба ҳамон урусо меравад. чӣ мешуд ки ҳамон моро дастгирӣ кунем? мақсад мо ҳамин худмон як бародари мақсад шояд ки мо дигаронро ба кор таъмин мекунем. шояд дигаронам мақсад ба кор таъмин мекунем. иншоаллоҳ. лекин дар оянда агар бинам мақсад корҳои хуб рафтааст, ҳатман ки ба Тоҷикистон рафта, мақсад одамои бемор ҳастанд, тавбатшон мекунем. албатта ки ман духтур ҳастам. ман дигар коре надорам, фақат тавбат мекунам. ҷарроҳӣ бошад ҷарроҳӣ, тавбат бошад тавбат. всё. ягон дигар монеае надорад. ҳатман иншоаллоҳ бародари мо коля таҷик иншоаллоҳ ки дар видеошои ман гуфта мегзарам, ҳатман баъд дастгирӣ мекунем. ман бовар дорам.
تو اگر سرت درد نکنه به قدر طبیب نمیرسی. سرمون درد کرد بعد طبیب میکوبیم. باید بفهمیم ما که در قریبیم با یک ما یک فکر کنم البته که ولی راست میگیم بعضا برادرای ما گپای ما را نادرست میفهمند. نسبت طبیبا گپای بیزه میزنند لیکن طبیبا همه جا آدمی بد آدمی بد هم هست آدمی خوب هم هست. برای همون مقصد من از همه شما خواهش دارم که مقصد همه را یک بهونه نکنید. آدمی خوب هم هست آدمی بد هم هست. اکنون من تذکیری میکنم باید رحمت کردن سلامت باشی صدای باشی سلامت باشی برادر جان. 2 میلیون جراحی میشود میگه سبور دارد شما لیچی نکنید نمیشود ارزانتر بیماری دید. برادر عزیز و فیلم بیماری نقصان مادرزادی دل داره. البته که اینو جراحی میشن لیکن دیدن در کار شاید که مادرزادی باشد شاید که در دوام حیات پیدا شده باشد. اگر مقصد خیلی به ما مراجعت کنه شاید که اپراسیون شاید خدمت خدا برسونیم. لیکن میدونین یک عجیبیش این است که وقتی که در بین ما توجیکوین هستند که به خدا لبوی ملت هم طبیب به قوت دارد. لیکن برادرای ما چیکار میکنن؟ همین پول جمع میکنن و کجا رفتن؟ مثلا به دیگر دولت ها یا که هندوستان میروند یا که گرمانیا میروند یا که اسرائیل یا که دیگر جا میروند. لیکن و اینو نمیدونن که چیکار کرده است. این من مقصد به همه سوال شما جواب بگردانم. من بسیار در دوام حیات بسیار در وقتی که در اینجا میخوندم وقتی تمام کردم بسیار برادرم میدیدم که مقصد می اومدن امریکا بسیار بلیط میگرفتن دیگر هندوستان دیگر جا میرفتن میومدن حالا که کسالشون از میفهمیدن و گفتنی هستم برادر عزیز که شما اگر بیماری دارید یا یگان بیماری قند یا بیماری دل یا بیماری رگ یگان بیماری که دارید حتما شما بر من دیاگنوز روان کنید. من میگویم که شاید در دیگر جا توبت کردن استوید هست یا که نیست. شما برای که مقصد برادرای ما بسیار میروند در دیگر دولت ها توبت میکنن ولی کساشون میفهمدن و میان قرضشون در 2-3 میلیون کمای البته کمی خیلی شوند. این را باید پیش فکر کردن نکن. بله خانه بدگیر بله نمر من رتید من حتما با آنها در تماس میشم حتما. سلام پراتیز دندان چند سوم استاد؟ و علیکم السلام. راست سلام پراتیز دندان من نمیدونم چند سوم استاد. راست نمیدونم. شاید در وقت نزدیک شاید که من پرسم گویم شناسا هستن شناسای روسا هستن مقصد آیا میگویم که چند سوم استاد و ارسو همکارای من مقصد دیگه همکارم مقصد میخوام که با من همکاری کنم. وقتی که من برای توبه چون میخواستم برای دندان بچه رو روان کنم درست کمتر قیمت گفتم من درست نخواستم دیگه بچه رو روان کردم چون که کمتر قیمت است. برای برادر ما این پولو نمیشن چون که اینجا برادر ما با ظرفیت 35-40 هزاری کار میکنن بعد 30 هزار بعد 25 هزار این برای ما زبانده نیست. مدت 20 روز باید مسکو بیاید لیچینی کند. خوب باشد که زنگ زند حتما فکر کرده میکنیم. سلام اکر چی با نپرسیش ویدیو را موندین من نفهمیدم میراج توی گیر. سلام اکر چی با نپرسیش ویدیو را موندین من ویدیو چی را مونده برگردم لایک همونه
мо шуморо илтимос карда будем ки намонем. Кадом видеоро ман нафаҳмидам. Салом алейкум ака. Фақати шумо суҳбат кунед номеротро нест. Ман фаҳмидам. Акай тағои худати ба фирм худат мара медонам ки агаҷо видео тамом меомадаки 60 сола. Ман фаҳмидам ҷе. Мо қади худо дар алоқа биромадагӣ будем. Падар ягон гапи ноҷоз задагӣ нест. Ман пурсидам падарта. Бепурсиш падарат ина дида нигоҳ кунеда. Ҷа аллакай ман пурсидагӣ будам, фисаронам фарзандшон наста ки бепурсиш. Не ман пурсидагӣ будам. Ягон ҷои гапи гандарам задагӣ нест. Доктор мутахассиси бемории кӯдакона дорем? Албатта дорем. Мутахассиси бемории кӯдакона дорем. Не ман дигаям. Ман оҷа акай тавои ман шуморо шинохтам. Падартон дар ҳамон видео агар гӯш кунед ягон гапи зиёдтии задагӣ нест. Просто мо подарои мада проблема мешавад. Проблема иншолло намешавад. Ин ягон гапи безеб задагӣ нест. Просто ман тобат кардагиам. Ягон проблема нашид. Агар проблема шид бизор мана занг занам. Иншолло ягон кас проблема намешавад. Не уҷе барои падартон бошад, барои падартон хиҷолат накашед. Ман видеоро маҳкамаш мекунам ва мисол видеоро тамошо кардан наметавонам. Беморам акам. Метавонам беморам акам. Наҷиблоз Зиёвиддинов ака номероро бинавис. Ман номеро розӣ мегӯм. Шумо номерои маро гирем. Лекин дар WhatsApp нависед илтимос. 915 398 3268 плюс ҳафт. WhatsApp нависед. Акай тағой бале гапи дуруст задӣ. Ҳамон рӯз занг дадам рост гап. Мехостам бо ябр гапирсам ки дар партия меонем. Лекин падар ягон гапи зиёдтиам задагӣ нест. Ягон гапи зиёдтиам задагӣ нест. Просто барои дастгирӣ кардани ман мақсад падар гап задагӣ. Иҷода ягон гапи зиёдтии задагӣ нест. Доктор мутахассиси бемории кӯдакона дорем? Бале, мутахассиси бемории кӯдакона дорем. Албатта ки бо ман ҳамкорӣ мекунад ду профессор. Якташ профессор уролог андролог ки устодам аст. Дигараш профессор нефролог гастроэнтеролог педиатр ки ино одамои баланд ҳастанд. Дар шаҳри Москва ҳатман оянда ҳамкорӣ мекунем. Як бори дигар бо плюс 7 915 398 3268. Ака тағои иншолло проблема намешавад. Ман гуфтам проблема намешавад, начи намешавад. Он додараш мешавад. Не, гӯш кун. Мероз додараш агар боши туйдев. Гӯш куда? Проблема намешавад. Ман ака тағоя пурсидам, ака тағой розигӣ дод. Фадатам розигӣ дод. Ҳеҷ проблема намешавад. Доктор аз бинӣ, хунравӣ аз чӣ ҳисоб бошад? Аз чӣ ҳисоб аст? Хунравии бинӣ, бародари азиз, вақте ки давлени баландам шавад, аз бинӣ хун меравад. Ино гуфтамонам. Ва як чизи дигаро гуфтамонам ки бале. Вақте ки девораи ҳамо рагҳои бинӣ вақте ки тунук мешаванд, бисёр ҳолатҳо дар вақти ҳамин холидани бинӣ ҳатман метавонад ки бинира хун ояд. Лекин бисёр ҳолатҳо дар вақти давлени баланд шудан хун мебиёяд. Хуб аст. Албатта ки хуб аст ки дар бинӣ хун мебиёяд, сразу ором мешавад. Ки рафтаву дар майнаи сар
خون کفر این با این سوگوارد میرسونه. السلام علیکم حضرت، نمره تلفن تشکیل بیاریم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دولت اسماعیل. یک صفحه بالا نگاه کنید. نمره مرا نیستم میشه که تپلو دامون که سورو اودینه نمره مرا نیستم. یاده بارلو به نیستم. کودک بیاریم یکی همون قاضی دکتر شده بیاریم. چی مسئله دیگه؟ سلام علیکم بگید دیگه. یک قنطه بزن بگید دیگه. کودک اگر 7 ساله باشد، فقط رو نمیگردد کودک بیاریم یکی همون قاضی دکتر شد با من روان کنیم. واتساپ در واتساپ روان کنیم. من بینم وقتی که شما در واتساپ روان میکنین حتما باید کوشش کردن در کار که صورت شروع روان کنیم. بعضا حالتو یک پرش شما روان میکنیم من فهمیده نمیکنم. شاید فلاش دیگه. در همین сейчас مورد 29 البته که برادر عزیز همین هر یک ویدیو نواری که من میکنم من از شما خواهش دارم که لایک بمونین، پدیلیت کنین. به نهایت من انشاءالله دستگیری خودم میرسونم. رحمت کنم و حقیقتا و تیمار علیچینی کردیم ما نداری اعتماد محکم کنیم. برادر جان گفت نیستم جورا محکم میکنیم. اکا قریب یک ماشید شکم براو فقط بعدی تعام خورید توب میکرد. برای دورویم فایده نکردیست چی کنیم؟ اگر قریب یک ماشید شکم را فقط بعدی تعام خورید توب میکرد. سورو بود نیم در وسط ننویس حتما اناز بیموری شما را میگیره. بعد باسته با من شما دورو مینیسه. رحمت حضرت انشاءالله در خدمت دهیم برادر. سلامت بود برادر جان. سیده ابرشد تقا اسپید نکدم. اما نجیبلو جودی نو تقا اسپید نکدم. боло да савшин боло бардор номери ман 915 390 368 номери ман ҷода аст. О давлати салом алейкум. Салом ба бачаҳои Новосибирск. Гадои ассалому алейкум. Мо бо туи мефахрем. гап неста давлати. Давлати ба худатам як канал кушонам дар кор. Асан дар кори бачаҳои Сибир. Бачаҳои Сибирӣ ки дар бозор кор мекунанд. гап неста. Давлати бародар азиз ба фирмон дар онҷо соат 4 шуд. худат хоб нести. давлат исмоилов шумо ҳазра дар куҷо москваем? ман бародар азиз در مسکو هم موجود در مترو کاجوکوفسکی، در مترو وارشاوسکی، بعد در بلسه نواباد، بعد در بلسه پترکودا. او انشاءالله که همش میشه برات. بله دولتی همش میشه. خودسازی چوکا همتیش چوکا دیری باز زنگ زدی دولتی. زنگ زن همه وقت زنگ زن دوستی را شما فراموش نکن. همه که ارزو دوست یک ویدیوی من اقلا یک 100,000 پرسموت رو بگیرم لیکن 100,000 پرسموت رو نگرید. گوش که برادر عزیز 1993
дар ватсап ман навис, мо бо худ алоқа мешем. Ман кӯшиш мекунам ки сабаби бефарзандӣ будани худатда мо бо худ бифаҳмем ки чӣ сабаб ба худат фарзанддор нести. Шояд ки оилат проблема дорад, шояд ки худат проблема дорад. Ира фаҳмидан дар кор ҳатман ман иншоалло ёрдам мекунам. Ҳатман зиқ наша, мондан дилшикаста наша, ман иншоалло хизмати худам мерасонам. Номери ватсапам бигир, данҷа наштаган бачаҳо номери ватсапам бигир бинавис, ман ҳатман иншоалло дастгирӣ мекунам. Иншоалло вақте ки ман талаб мекунам, ман иншоалло кӯшиш мекунам. Ҳо алҳамдулиллаҳ сот ҳама дастгирияст мебарам. Иншоалло Мадина омадам дар Москва де. Ай бигардам, биги дига, давлатӣ биги дига. اومده یه بار زنگ رو بزنی کمی خیلی این نوسکی بچه های نوسکی اومده که بیشتر کنی همین رو در همون خیم که بودم البته که در همین 1630 نفر برادرای هستن که بسیار شما را میشناسن، بسیار شما را میشناسن. не то что مثلا با ویدیو اینو بسیار چون سلام علیک خطی من را میشناسن. و وقتی که شما قصه ایش رحمت میقپم بینیم خون میآید ناله میسازد. البته که شما در وسط من نویسید، من دارودتون رو علاقه فکر کردم چی دارون هستم، حتما با شما من دارو خوب می‌نویسم. سلام بیرو جون، عزیزو بی مردکیم نوکش میخورد خوب میرود. و علیکم السلام رامت زیراست. و علیکم السلام. در وسط من نویس شاید کردیم پرستدی دوری برای پرستدید حتما توقعاتتا می‌نویسید و من نمی‌کنم. و من باید بدونم که چند ساله هستی و من باید سبب شد بدونم باید سبب شد شد من باید پرسم بودم مقصد اکه بیروز همون برادر جواب تی زنگ میزنه رقمو در حاضر بودونش فرزندش بیماره بوده. برادر جان در واتساپ یا برو بنویسه برای که یک 4-5 نفر زنگ زدیسته من درست کردم میدونم و تلفن منو مینود نداره که مقصد من زنگ شدم. در واتساپ بنویسه من حتما جواب میگردم. حتما سلامت سلام برقرار می‌گردد. ای سلامت باشین. به نهایت ما تو دیگه اکی بعد اون لگه نوسیگرد ما باید حتما کوشش کنیم همدیگه را دستگیری کنیم و باید یک جایی داشته باشه که اقلا من سپاکوینه مقصد شما را قبول کنم. و بعضی برادرها با من ایدئوی خودشون میگن بر من که اگر دکتر بیا یک جور ارنده گیر. ولی کپیت مخول وقتی ارنده میگیری وقتی که ارنده میگیری ارنده شهر مسکت به نهایت وزنین است، به نهایت قیمت است. وقتی که من ارنده گرفتم من البته که مجبور میشم که من باید از شما پول گیرم که من باید ارنده را پولش دیم. برای همین من میگم که شما دستگیری کنین یک بار اصاب میشه همه یک بار اصابم من همه شما رو برگردونده میکنم و بطورم بیپول میکنم انشاءالله. سلام اکرم من از شهر ورامش التماس یکان توصیه دیتن تنهایم یاره شده از رنگ چیزات که التماس چیکار کنم. حکیموویچ و علیکم السلام برادر عزیز. در واتساپ من بنویسی من اول باید رنگش بینم پوست بینم مثال
با خود در واقع میشم انشالله که این دارو خودتان بنویسیم 915 315 398 32 68 نمره واتساپ در نایسته فقط چی صورت کنید من حتما بخیر در واقع میگم سورو بود نه برادر انشالله маюда расмоди бисёр мешавад ту фақат эфира бисёртар кун бародарои муҳоҷири мо бовар кун нимша шояд бисёрша саломатиаш нестай оле намедонам эфир бале бисёр гапи хуб задем ман медонам бисёр намедонам бар аз ҳамон сабаб нестанд хайки канали ма чи 1600-таи ҳичи нестанд баъзан бародарое ҳастанд ки мақсад 100,000 200,000 додам дар ҳавайоам мақсад агар шумо дастгирӣ кунед мақсад ҳале видео чанд каси подписчикам агар ҳар як кадои шумо поделитеся кунед видеои мана ҳатман майда каналамон бисёр шидан мегирад подписчик ва моро хизмати худо кардан рафта мегирад худоҳо нигаҳбон бошад амин ромазои раҳмат калон саломат бошед худо шуморо нигаҳбон бошад доктор мумкине барои мардонагӣ савол диҳем бародари азиз лев аллаҳ дар ватсап барои мардонагӣ савол диҳед ман ҳатман саволи шуморо ҷавоб мегардонам вақте ки ман ба худат дар алоқа мебурам барои мардонагӣ ман бисёртар аз шумо мепурсам бениҳоят як саволу ҷавоби 1 минута нест ки ман бояд саволитро просто так ҷавоб гардонам ин шояд 10 минут 15 минут вақти ман ахта мегирад аз ҳамон сабаб дар номери ватсапи ман менависед зинда бошед доктор саломат бошед шуморо худо нигаҳбонтон бошад аввал вақте ки ами канала кушодагӣ будам ира меқабдан подписатсия мекардам пе майда подписчик ҷамъ кардам зиёд кардам ва ҳамин 700-800 омад бениҳоят мушкил шид ҳамин қайм мекардем подписчик ҷамъ мешуданд бо нобуд мешидан ҳамин баъд майда як зиёд шиданд раҳмати калон ба ҳамнафароe ки мақсад маро давират карданд мақсад дар прямой эфир бумадем раҳмати калон аз ҳамин рӯзи буротан ман видеои худро сар мекунам прямой эфир намебурам дар ҳафтааш як бор ду бор намебурам мо кора шуро мекунем иншаллоҳ ва шумо ҳамавақт активни бошед ҳамавақт дастгирӣ кунед мақсад мо як кори худро анҷом биёбем албатта ман медонам вақте ки дар вақти коронавирус бениҳоят мардуми мо бениҳоят бар ман муроҷиат карданд ай тоҷикистон ба дигар шаҳрҳо мақсад бениҳоят бар ман муроҷиат карданд ҳатто ҷое ки метавонистам хидмати худам мерасонидам не фақат барои як коронавирус барои ҳама бемориҳо барои раҳмати калон саломат бошед лайк камай ку бародарон бале садои муҳсин додарайкаш ҳам бачаҳоро як шавқ рағбатшон як бедор кудан лайка зер карда рафтан гирам ман намедонам аз чӣ сабаб бошад агар боз ман гӯям ки мақсад ҳаминҷо так конкурс дорам ё ки фалон мерседес монда ё ки фалон мерседес майбах мондагӣ بدونم بلیتم 30,000 50,000 میخرم من باور دارم میخرم لیکن من میگم که همه وقت شما خطا میکنین شما ما را دستگیری کنید ما شما را دستگیری کنم پولی باشد
Yok. Yönü boşa çıkan boşa. Nasıl bu şeyi nasıl yaşam sadece ama şaka düşüyor. İnşallah ben bu arada inşallah. Doktor Hami sauna çifuy da dorat mevti doktor. Sauna şu بیماری فایده خوب دارن بسیار فایدهش خیلی برادر عزیز و فعلا که جالبه ساعتم 22:46 شده 22:46 کشیده باشد علاقه ما در افیر 1 ساعت 20 minut هستیم ما رو تماشا دارن 15 نفر یک 5 minut دیگه البته که میستیم که برادر را منینیوشو میفهمیم فکر عقیده هاشونو بعد شاید که پیام‌های افیر خاموش میکنیم تو ویدیوی دیگر هم مقصد حکیم حکیمویچ 915 398 32 68 در واتساپ التماس نویسین. بله انشالله کوشش میکنم و بسیار حالت ها من کارهای اپراسیا بسیار که دارم از همون سبب برام قرار شاید که نتونم مثل مرتبه به اومده بعدا حالت ها میشد کنم از این سبب ها را میشه که من ضعیفی به اومده نمیتونم و نقصان مونت که من انشالله کوشش میکنم که دکترانی که مثلا بر من شناس هستن بر من رفت آمد دارن من انشالله من کوشش میکنم که از همونها اینترویو گیرم مثلا و پیش از اینترویو گرفتن با سوال و جوابشون مثلا شما سوال و جوابشون هم می‌نویسید من حتما یک ویدیو چه میکنم مثلا سوال جواب میکنیم بعد برای مدیسین هم مقصد خیلی است که با بچه ها تقسیم میشه شخصا من خیروگ اورولوگ هستم هم دیسی خیروگ هم استروسلی خیروگ یک سوال بقا قربان بله برادر عزیز سوال چین سهرات دهانم تلخ میشود چی کنیم برادر عزیز حدود زیری معدت و تلخت اوزی کردن در کره حتما و این لایک مانند 70 لایک میشه بله 70 لایک میشود اینجا 64 لایکه لایکات خیلی کم است خیلی شروع میشوم است صدای محسن بسیار کاتگه خوب مونده محمد مستقیم سپر کنیم برادر بله هست یک ماشین بریم پیش اکا بازی کنیم من ماسکاده بله برادر جان بیا در نمره وسایت من نویس من حتما من خودم میبرم موجود میکنم حتما من از همین سببایی که مقصد برای چیزی بود برای کلینیکا گفتم اینو نمره کردم موندم شما نترسین من 2 روز پیش یک داداره که هم مقصد همین روز بردم اپراسش کردم همون داداره پروس رد اینتریس من بردم که مقصد در این اسم کلینیکا ده من درست کرد
$3,500 просим буришни пулша фақат ӯзӣ кардаг, яъне халос. Ачиба мо дигар ранги дигарон наметонем. Ақаллан як кабинет бошад. Як барои дидани бемор бошад, ҳатман мо ҳама қобилията дорем. ин маънии онро надорад ки мақсад мо ҳечро намедонем. Мо медонем, ҳатман иншоалло медонем. Вале мегӯям ки як сухан аст ку бепул суханат асар надорад, ҳоле ки ту дорӣ хар надорад. Агар 800 миллион, агар 800 басаводам ки бошид, пул надошта бошид, ҳеҷ кас нест. Барои ҳамон ман мегӯям бародари азиз, дастгирии хона бирасонед. Бежмаҳал шумо залал намебинед. Пага иншоалло мебиём. Кадом адрес? Гӯш кун бародарҷон, вақти қурбонот. Пага рӯзи якшанбе аст. Вақт рӯзи аллакай оди қаймаҷон. Пага худут саргардон наша. Фақат дар WhatsApp ман навис рӯзи душанбе то рӯзи шанбера. Ман больницаи давлатида рӯзҳои то рӯзи ҷумъа дар кор дорем. Баъди мақсад баъди ҷумъа мақсад ман чӣ даҳем? Рӯзи шанбе як рӯз дар бо ҳамроҳии профессор дар клиникаи профессор мақсад операционро мегзаронем. Аллакай 65 сол лайк кишида. Ман рост гап аввал намедонистам ки лайк ин барои чи аст. Лайк албатта ки вақте ки бисёр мешудааст, видео ба ҳар кас паҳн рафтан мегирифтааст. Аз ин сабабаш ин будааст. Лекин агар ки имкониятон боша, агар мисолтон кунед, агарам бираса, як камокатам лайкаро зер кунед. Кай вақт мешавад биёем? Рӯзи душанбе насиб боша биёед ҳатман. Аввал занг занед, ман шуморо иншоалло ки рӯзи хабуша муайян мекунам. Шояд рӯзи душанбе, шояд рӯзи сешанбе. номери ватсапа болоро нигоҳ кун. номери ватсап ҳастам. Ман тайёрам доктор. Албатта ҳамин акада ҳазрубли партоин клиника кушояд мотаскирӣ мекунад. Акадан босавода мешиносем. Рост мегӯяд акаҷон. Иншоалло ҳамаон дастгирӣ мекунем. Фақат сабр кунем. ҳамааш мешавад, мекунем. Чанд қадр илоҷиш боша бародар саломат ё ҳама якум ҷо неста. Бале рост мегӯ бародар азиз. мақсад медонед шумо ҳамин барои чи евреё мегӯянд? Евреё ҳамдигарашонро дастгирӣ мекунанд. Ин мегӯянд еврей. мақсад евреё дар байни мо, ман як тоҷик дар больница кор мекунам, дар байни мо евреё кор мекунанд. Ман пурсидамшон, мегӯянд ки мо евреё ҳама вақт ҳамдигарро дастгирӣ мекунем. мақсад мо еврей нестем. мо алҳамдулилло фарди мусулмонем. мусулмон маълум бояд якдигарро дастгирӣ кунад. мо бояд дастгирӣ кунем ба якдигарро. вақте ки ман хеле сини соли хидмат дар медисин сарф кардам. албатта ки ман як чизро медонам дар бораи медисина медонам. аз шумо хоҳиш дорам ки мақсад дастгирӣ кунед. баъзан бародарҳое мешаванд ки шояд ба фикри ман розӣ нестанд, лекин ман мегӯям шумо ки дастгирӣ кунед. иншоалло ва раҳмон залал намебинед. бародар салому алайкум. як бори дигар такрор кунем. барои спортчикали клиника Саодатхон Юнусова. ва алайкум ассалом. Саодатхон Юнусова.
ما همینجا تصمیم گرفتیم که مقصد همینجا 1600 تا 1630 تا با پیش جوریم. اگر هر یک کدوم یعنی مقصد هر یک کدوم اگر مقصد همین 1000 سومی دستگیری کنن ما را مقصد اینجا ما البته که میتونیم یک جای خود خریم یا که یک کلینیکای خدمات سازیم. البته که زمین خودمون هست در مقصد زمین خودم هست. من باید کاری کنیم که اقلا از دنی برداریم که برای برادران بیمار میشوند در شهر مسکو و دیگر اوبلاست بیان من دستگیرشون کنم. من همین را میخواهم تمام. و اما دیگر با دیگر کارهای دولتی نماید من کاردار نیستم. فقط من دستگیری شما هستم. من میدونم که منم انسان هستم. یک روز منم میمیرم. آدم میرنده است. و میخوام که یک دستگیری خودم برسونم. چی به من رنگ دیگران نمیتونم. چی به من مثال رنگی آدمای کنکورس بزرگ ما نمیتونیم دیگر کردن. ما باید کار تشکیل کنیم. ما باید همین کار را به انجام رسونیم. برای چی؟ برای که مقصد پیش من هزارها نفر میگویند راستی که وقتی که من خدمت رسوندن نمیتونم من خودم میخرم که همین کار نشید. برای چی نشید؟ برای که بودجه نداره. برای که مقصد شرایط نداره. برادر سلام علیکم. یک بار دیگر تکرار کنید. اپر سعادت کن تکرار کردم. شاید که شما شنوید. لایک مونید کسی نمونده آدم بسیار شود. سلام علیکم برادرها. شناس آدرس دارین یا میدونید در کجا کسالی ترومبوسی توبت کنه فرزندم توجیک موجیر بچه وسط من در نویس لیکن نوم بیموری حتما درست نویس. برادر یادم کردم در کار دکتر همین در خدمت حقوق من به اهمیتی التماس همین بازار بود میکنیم یا در همین کار کار میشه. من شما رو حتما اجمال نمیخورم. شما نترسید. من انشالله شما رو دستگیری میکنم. بعضا برادرای یفت میشه که شاید که هر خیلی گپا نویسن لیکن من نمیگذارم که باید با من یکو گپی بیزه بنویسن. چونکه من برای همین برادرها کوشش کرده هستم که خدمت خودم برسونم. یکون دل نیتی بد ندارم. چی با که مقصد دیگرها کنکورس میمونن در بین 2-3 روز 10 میلیون 5 میلیون 7 میلیون جمع میکنن. شما پروفت برای یک ماشین شده آبی دهنتون میره سراغ جمع میکنین. حتما کردن در کار. خفه نشین برادر عزیز. کمتر شاید که غضبونی صحبت کردم لیکن سخن حق تلخ است. سلام علیکم که بیروز الله مراتون درست کنند دستتون درد نبینن. خداوند برای کارتون کرده. رحمت کنون اپا جان. سلامت باشین اپا جان. خداوند شما رو اجمال در سرتون درد نمیده. برادرها کدوم تماشا دارد همه جا تا پایان کنید کنکورسو در گپ زنید. خلق فهمه این همه مدت دخل دارد. یک کس کسل شود یکان کسی یادم نمیکرد با همین برادر دستگیری میکنه با بله برادر بله. همین دیگه یک اکه با ما زنگ زده. این اکه من خیلی 15 سال کلان است. خیلی دکتری پرتچی باید انشالله که اکرم در بارم هست. انشالله که ما یک دیگر قطعی رفتار خوب داریم. دستگیری میکنیم انشالله و شما دستگیری کنیم. و از این چی ویدیویی که من در همین یوتیوب کانال میپرتم شما دارید تماشا کنید. و بسیار حالتهایی میشه که من
ҷарроҳиҳоро ман мегирам дар канал Мепартоз. Шуморо тамошо кунед. Ҳеҷ маҳал шумо натарсен. Ҳама вақт фарди мусулмон ҳама вақт бояд зираку доно бошад. Бояд як чиро тасаввур карда битонад. Албатта бояд ҳатман бояд бидонад ки ин чӣ фарқ дорад, ин кадом узв аст. ҳолатое мешавад ки мо мемирем, ё ки фарзанд мемирад, ё ки падар мемирад, ё ки модар мемирад. Мо бояд тайёр бошем. Мо бояд бидонем ки чӣ гап рафта истодааст. баъзан бародаро занг мезананд ба ман, бачаҳои ёш ҳастанд. медони бародари, мега ака дилам дард мекунад. Мегӯ ки бародар азиз дилит як ҷои, мега ака ман намедонам. албатта кам кам як китобхона дар бораи вақте ки ютуб медорем, дигар видеои бемаънӣ ё ки рақосаҳои ҳофизӣ тамошо накун, вақт як маълумоти хуб гирад. ман кӯшиш мекунам ки ҳамин видеое ки фоидабахше ки шумо ки бошад, ман дар ҳамин ютуб бимонам, шумо тамошо кунед. як маълумоти хурдака ки ҳам бошад, албатта ки бо худ гирен. бародаро биёен як бор консерт наравем, як бор конкурс бозӣ накунем, аз барои Аллоҳ дастгирӣ кунем. доктор тасмим хуб гирифта. хайр ки саломат бош. Сорок Удинаев, саломат бош. шумо донишояк хуш. бале бале, рост мегӯям. бисёр бародаро тамошо кардаги нестанд, ҳатман ба ёд медароянд саҳарда. худ кудаброн. салом шерина. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бале, шинохтам шуди бег. ман конечно утра мешиносам. шеринаро алло мешиносам. чӣ бале? лайкашата шапакин барабара. бале. шудбек ба фикрем ки аз аввали кино набуди худат. бояд дӯне ки ҳатман сухан дар бораи чӣ меравад. сухан дар бораи сбори клиника меравад. уҷо аллакай сар кардем. хеле зад кардем ки кӯ бародарои мо чӣ кор мекунанд. бародарои мо фақат дигар видеоро истифода бурданд. ва гуфтанӣ ҳастанд бародарои азиз ки ман нигоҳ мекунам дар шабакаҳои ютуб. албатта ки сбор бисёр ҷамъ мешавад. сборое ки мешавад ки баъзаншон ман мебинам бисёршон дурӯғ аст. ман медонам сборо 1 миллион 2 миллион мешавад. ман бовар дорам ки ҳамо операсия ҳамқа нест. яки 2 маротиба зиёд кардагӣ аст. вале халқ ҷамъ мекунад ин пула. вале халқ намедонад. шумо ҷамъ мекунед сбора, ки дар амон мекунед. духтури рӯз чӣ кор мекунад? сразу мегирад. албатта дар манфиати кисаи худаш ё ки ба нисбата мегзаронад. ҳама вақт ман боз таъкид мекунам ки ҳама вақт дастгирӣ кунем. ҳама вақт дастгирӣ кардан закор. ака беҳтарин чим конкурси ҳаромда билет гирифтан шона гузоранд. ин хуб аст. вале албатта ки ман ин гапро чанд бор гуфтам. бале, чим ин конкурсода. бале, доктор вақтои прямой эфирда муайян кунед. мо ҳам барои эфир шумо вақт ҷудо кунем. ин рӯзои шанбе, ҳатман рӯзои ҳар шанбе, шояд соатҳои 9, шояд соатҳои 9:30 ҳатман аст. прямой эфири ман мешавад. ва дар ҳамин
o diğer روز معین میکنه شاید روز دوشنبه شاید که روزی سه‌شنبه حتما прямой эфирам misol معین میکنیم که کدام روزدا و پیش از ویدیو کردن حتما که نمر کارتا را میمونیم برای مقصد برای збора چی کردن برای збора نمر کارتا را میمونیم حتما لیکن موضوع در باره دیگر بیماری شاید پیش از موضوع را سر کردن یک مینوت ویدیو میکنم میپرتم میگم سوالات رو پیشنهاد کنیم من حتما سوالات شما را جواب میگردم در پرموی فیل یک کارم میکنیم برای یادم و برادر عزیز ساعتم 23:07 شد البته که قریب 1 ساعت و 42 минут شد که ما در پرموی فیل هستیم سلامت باش برادر جان سلامت باش انشالله که ما حتما کوشش میکنیم انشالله اینجا برادر ما پود دبرو شادی بیگ برادر ما بسیار انسان خوب هستند یک مادر در فرزندشون بیمار بودن در شهر کرساندار من یک بار زنگ زدم این برادر گفت من نگرفت گپ رد نکرد رفت برادر رحمت کنه پدر و مادرش من می‌ندارم الله مهربان جزای خیرش کرد برادر رفته نپشکر فرزندش به بین سر برد معلوم کردن چی است برای بلغم کدوم رو خوب است برای بلغم برونگکسین از همه خوبش هم است برونگکسین با مو کچکه شد در روز 3 بار میخوری 2 بوتلکه 3 بوتلکه استفاده میبرید اگر یک هفته 2 هفته ما 1 میلیون مشتریم باید یک بانیسه خودمون کشیم البته که یک بانیسه خودمون کشیم این روز من روز دیگر بانیسه یک برادر سیویچ گفته بودم در بانیسه میخواستم که برادر با مبلغ ارزان اپیراسته کنم روز که امو دایرکت امو بانیسه با کلا نگرفت دیگه چیکار بکنی مادرکو جای خودشونه با کلا که نگرفت دیگه من چیکار نتونستم من بسیار حالت رو میبینم برای همو من با شما سخن رو در حقیقت این کارو درسته یکی برادر عزیز پود کده برو شدبیک برادر جان دیگه برادرم خودی رسان کردن نکار دستگیری کردن در کار ما باید دستگیر نمیگیره همین از جایی باشد که مقصد خدمت رسول برای برادر توجیه خدمت باشد کن و خدا قسم همه وقت خدمت چون میرسونیم اینجا برادر ما بسیار توجیه کن دستوری که بسیار کار میکنن خیلی من میرم میبینم دینا بگم ما رفتم دینا بگم ما رفتم برادر توجیه خدمانه به نهایت چی کدگی بودن لاتو خوب کدگی کردن توبهشون کردم اومدم خیلی شرایطشون رو دیدم چی خیلی است هم خیلی جوها بسیار است من نگاه کردم و قریب از 100 نفر تو بسیار کار میکنن شرایطشون بعد و همون آدمی کارفرما مقصد دکترم نداره که یک
چی میگم خدمت رسونم برامو برادرای مثال که کار میکنن حتما هر یک ارگانیزاسیا که مقصد бригада вақте кор мефармонад бояд чизи хусha дошта бошад, духтури хусha дошта бошад. вале ки мо дар шаҳри Москва ки кор ва фаъолият ки дорем аллакай нозукҳои барои чӣ кор кардан накун, кадом бемориҳои ки ҷо бурдан накун, чӣ кор кардан накун, келакриса кардан накун, ин чизҳоро мо ҳамаша медонем. доктор дар канали як бачаи тоҷикамонди Иссат Аҳмадов фанд кард аз доктор Кури Хавай дар ҳақиқат бемор буд. бале, саволи хуб додем. дар ҳақиқат бародар бемории эпилепсия дорад, эпилепсия дошт. дар ҳақиқат бемории эпилепсия ин беморие аст ки табобат намешавад. фақат сарш ҳамаи ҷумбудаст ҳам хеле как бемории Паркинсон қариб 7 соат сарша ҷумбундагӣ будам ёдам. 7 соат. вақте ки ман 4 доруи ки мақсад доруи ки таъсирашон баланд буданд 4 соат таъсирашон ки баланд ки буданд, ман сразу вақте ки укол кардам сразу действит кард, успокоишид. ҳамчунин ман як угадат кардаму видеоҳай карданам, видеоро партофтам. лекин ҳамин як ҳафта пеш короче дар метро Булвара Касовский именно ҳамин бача, ҳамун корфармое ки мақсад ҳамин бародаро дар мойка кор мекардай, вақте ки як додар метро мебина ки мақсад ҳамин мошенник ҳамаро фанд кард, метро мебина бача мега и фирибгар будааст ку. сразу маро зан мезанад, мега ака ҳамин ҳавай неста? мегӯм ҳавай, ҳамин мошеннике. гуфтам о бале. ҳамин гапам гап мезанем, мегӯ ки гумш кунем, вай намешавад, мақсад вай метизад. ҳамин гапам мегӯ ки яке 3-4 соат баъд занг мезанад, мега ака 5000 хайзайн монда диздидаю. гуфтам ман мерам, дига намегӯям. короче пулошонро метизад, меравад, ба соат 12-1 маст мешам, меям. ҳозирам мумкин бачаҳоро фанду фириб карда ва бачаҳо пул ҷамъ карда, бачаҳоро гуфта ки бачаҳо модарам гузашта шида, пул ҷамъ кунем, модар метавота шид. баъд мара занг зада, ман прямой эфир қатъи ва ё суҳбат кардам дар ватсап дар ман қатъи гап задам. гуфтам ҳайвон мара шинохтӣ? ман кем гуфт бале нашинохтам. гуфтам ман докторам, ба ёд оварди? гуфтам бале. гуфтам ношири кору чӣ ба ки модаратам мурда мебарорӣ? хай бачаҳорам бачаҳои тоҷики худмон номусшон кард, чикали ки қайд заданиш ки ман бояд ба пагашам мерафтам, видеош мекардам, мепарсондам. ман гуфтам бия мушкан проблемаи худмон бас намекунад ки бо дигар проблема пейдош мекунад. ҳозир намедонам дар тарафҳои метро Булвара Касовский наздик карда гашта зида. ва шуморо мегӯ ки шуморо вақте пеш намояд я мошенника. шумо бешимал ба вай бовар накунед. мегӯянд ки хубӣ карди даво парто, хубӣ карди даво парто, ҳам як бор хубӣ ку мақсад аввал бимон, аввал бидон ки мехоб ба ки хубӣ кардаастӣ. бале ва актёр буд. путку добру и қанта бузан шуд бек. иду сайдушак путку добру бояд ага ҳунар ва табиат. ай ҳунар ва табиатам медонӣ. путку добру таби сразу ҳамин сураташ шинохтем ки шабех харитем. бародаро азиз бидирем, подписаться кунем, дастгирӣ кунем. канала аи канал ман бешухӣ бениҳоят ман бачаҳоро дастгирӣ кардам бениҳоят. ҳамин канал ақаллан ҳамин 5-10 ҳазор шавад, 5-10 ҳазори бачаҳои худмон мақсад бачаҳое бошанд ки
мақсад дастгирӣ кунам, ман мефахрам ба худо. Ман тайёр ҳастам, ки хизмат расонам. Дар куҷое ки бошам, тайёр ҳастам хизматшон расонам. пешравӣ ба шумо хоҳони дӯстам. Раҳмати калон, саломат бошед. мекунам барои навъҳои кӯмак кушодам. бале, беҳтарин кардиш ҷои бе. ман оли иншоалло ки оянда камтар хизмат мекунам, иншоалло дастгирӣ мекунам, иншоалло. доктор мазани сара шамол зада. раҷабали шояб. бародари азиз, салому алайкум. дар ватсап навис, ман шумо ба саволотро ҷавоб мегардонам. дар ватсап ҷавоб метавонам. бале, гап нест, саломат бошед. 93 и сурати ҳабибу ба фирм камера чӣ ҳастӣ? точно доктор, иншоалло. вақти бародарҷон менависӣ, доктор, иншоалло бинавис. иншоалло бинавис, бисёр хуб мешавад. тарзи дурусташ иншоалло. алайкум салом. мегӯям гаймарид шудам. бале, бемории гаймариш кишида бошӣ, ҳатман ба ман занг бизан, ман даракта меорам. бале, ва як вақти карантин буд, як бародармон, як додарак дар Люберти, дар вақти складои хунук кор мекардааст. ҳамҷо бешарпа бо ҳеч мегаштааст. гаймариш шудагӣ буд. бениҳоят рафтем ғазо бикашидем, ки баниса мебарем, баниса қабулш намекунад. бениҳоят азоб кашидем. Тоҷикистон бача қариб ки тамом шавад. то рафтем ба хона рафти, бовар кунед, қариб бачаро аз даст медиҳем. бо хеш табор буд. ба як ҳолу зор қариб банисаш равон кардем. чанд бор рафтам дору укул кардам. мегӯям ки бениҳоят ман ҳолатҳоеро мебинем, ки ба худо қасамай он ҳолатҳоро шумо намебинед. агар духтур бошед мебинед, агар духтур набошед шумо намебинед. ба ман во мехӯранд, дилу месӯзад. ман раҳматия кардам, ман бемор шудагӣ аз дунё гузаштагӣ дар ин шаҳри Москва. ман мехоҳам ки шуморо дастгирӣ кунам. аммо дастгирӣ кунем, аммо иншоалло дастгирӣ хубе. мо фарди мусулмон бояд якдигар бошем, дастгирӣ якдигар бошем. ҳама вақт якдигарро дастгирӣ кардан накор, ҳатман. бале, температураи баланд шуданаш мумкине, бале, ҳама кор шуданаш мумкине. хай бародару азиз, ба ҳаматон шабои хуш хоҳонам. илоҳӣ ки сартон дарда набинад. ҳама вақт танту сеҳат бошад, ҳеҷ маҳал дардро набинед. ман ҳамчун табиб ба шумо дӯи хуб медиҳам. ва ман табиб нашудам, ки мақсад шумо бемор шавед ё ки ба назди ман биёед. албатта ки мехоҳам ҳамаи шумо тансиҳат бошед, хонаобод бошед. бародару азиз, ба ҳаматон шаби хушро хоҳонам. саломат бошед, раҳмати калон. касоне ки дар прайм эфир бо ман буданд, раҳмати калон, саломат бошед. далер давлатов, ва саломат бошед бародар азиз. ва алайкум салом. ва алайкум салом. саломат бошед, худо нигаҳбонту боша. пеш аз эфира кардан рӯзи душанбе ё ки сешанбе, ман
Jak videoni avval میکنم сразу بعد ефірда میبریم. ما باید یه расписание خود داشته باشیم. برادرات باید بیان با ما همراه شوند. خب خدا نگهبانتون باشن. سلامت باشین. کسانی که با ما بودن رحمت کردم. خب سلامت باشین. خدا نگهبانتون باشه. خب